ассалому алейкум подписчико, бародаро, хуаро, амакаса созен хубен. Умедворам ки сеҳату саломатен. Баъдан ма гуфтам бо мегум ки 8 март 2023 барои хуаро ма волейбол ташкил кардагиам. кубоки нан, то есть кубоки ҷоми модара мондагим ба хотири модарон. кубоки нан хай хуарако обши да помир чанд команда аст, толко барои хуаро чанд команда астай, чанд команда уже готов. манда бинависед, и бозира ман ташкил мекунам, кубоко ман мемонам. ба якум касе ки якум ҷо мегирад вайда пул, кубок, медал, дуюм ҷода пул, медал, сеюм ҷода пул, медал. бо касе ки игроки зур, бозингари зур вайда майда кубок мегирам. 4 сета, то есть хайна видеои мара поддержка кунед. касе ки за, касе ки розӣ аста, комментара бинависед. розиам, касе норозӣ бумон, ҳар одам минени хишона бинависад. хай ира 8 март иншоаллоҳ ма мегзаронам. чанд команда агар уже готов, списоки хитона манда бинависед, ман шуморо ба назар мегирам. пула ман нормалӣ мемонам, пули кам намемонам. баъдан аз шумо фақат як бозии хушрӯ нишон додан. боқӣ монда дар паноҳи худо боше. худоҳофиз. ами адреналина мезанам ба худо. ами хел силаи ма амиқа силӣ мешавад ки мефора ҳар рӯз барои шумо бозиро ташкил мекунам. не ки амиқа қудрат надорам, финанси қапул нест. шӯхӣ.